анихтараш якчорфинал мазарат. Вазн тағйир меёбад дӯстон, вазни ҷамъи 70 кило акнун варзишгарон рӯи гилем меоянд. Паҳлавон аз кишвари Ирон сӯи гилем қадам мезанад ва дар рӯбарӯи ӯ паҳлавон духтар аз кишвари Сингапур Чанг Ҷинг Пул. Фотима Бармакӣ аз кишвари Ирон ба мо муаррифӣ мешавад аз ҷониби дувори марказӣ аз Туркманистон. Мурод Қурбонов. Хуб, рақобат оғоз гардид. Мутаваҷҷеҳ мешавем. зӯрозмоӣ миёни варзишгарбонувони вазни сангин аниқтараш ҷамъи 70 кило барпо мешавад. ин зебо буд. ин ҳолат диданӣ ва муҷалло арзёбӣ карда мешавад. Фотима Бармакӣ, паҳлавон бону аз кишвари Ирон дар сонияҳои аввали нерӯсанҷӣ бар рақиб зур омад. беҳтарин партофт ва иҷроиши амали саривақтӣ аз ҷониби ӯ дида шуд ва зафар ёфт. даври нимфинал рафт варзишгарбонуи иронӣ. дар даври аввал ӯ бо намояндаи кишвари Бразилия рақобат карда буд. ин навбат Сингапуриро аз садди роҳ канор гузошт. акнун барои ному нишон меравад.